ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ки ҳамагитон соз ба омади моҳи шарифи рамазон ба кулли мусалмонони рӯи дунё аз самими қалб табрик гуфта ба ҳамаи шумо тансиҳати хонаи ободро таманно дорам. дар иҷа боша тамошобинони азиз, салат тайёр кардастам. дар салати мо кадом маҳсулото дар кора: ҷугори, сабзӣ, бодринг, капуст, чеснок, уксус, камтар зелен, баъд намак, рӯған. тамошобинони азиз, салати мо тайёр шуд. ана ҳами хиёман дар тарелка мегирем, камтар фасониш мекунем. беҳад салати бамаззаҳай, тайёр карданашам осон. тамошобинони азиз, дар иҷа боша хӯрок тайёр мекунем. макарон қати падилифош. дар хӯроки мо чӣ маҳсулото дар кора? барои падилиф картошка, пиёз, сабзӣ, рӯған, намак, ягона муд переправа, лавлови рис. баъд тифтели меандоземша. тифтели тоқа фарш, пиёзай дарунушда тамом, бринҷ намекунемаш. дар иҷа боша тамошобинони азиз, ман макарона мондум ҷӯшидастай тайёр шава. макарони дароза макадам. ина фаршоро ана мехекада кулачашон мекунем. фарши марғияй тамошобинони азизӣ. тамошобинони азиз, як бакал тамадни сог меандозем дар падилиф. камтар акитика об меандозем, мемонем камтар меҷӯша. баъдан тифтелоро меандозему даҳанша мепӯшонем. мемонем алови паста меҷӯша ки тифтеломо хушру паза.
макарони мо пухтак тамошобинони азиз анам хел карда дар оби хунук як бор мешӯем макарона. Мемонем камтар обуш мерава, баъд дар ягон коса мегирем, камтар рӯған мекунем, хушро аралашон мекунем, тамом алфати мо тайёр мешавад. дар иҷа боша тамошобинони азиз камтарак салат мекунам барои рӯи хӯрока. Оилаи мо беҳад камай, барои ма кам хӯрокам пазм чизешам кунем кам мекунем, чин оиламо мо бисёрӣ нестем. Хонада як хидмон духтармай, шавҳарам рӯзи дар рӯз дар кора. тамошобинони азиз, хӯроки мо тайёр шуд. Ана ҳамихе омад. Мекашем макаронша, баъдан падилифша. хайр тамошобинони азиз, влоги имрӯзаи мо да ҳамиҷа ба охир мераса. аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириҳотон. касоне ки нав меҳмон шудан ба канали мо хуш омадед. видеои моро то охирша тамошо кунед, лайку комментария фаромӯш накунед. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда, худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.